Чун бори аввал писарам Мансурро ба толори варзишӣ бурдам, падараш гуфта буд, ки мехоҳам дар аввалин мусобиқаи байналмилалӣ писарамро ҳамроҳӣ кунам. Падараш аз олам рафт. Аз он ки имрӯз дар мусобиқаҳо Мансурро ҳамроҳӣ мекунам, мехоҳам орзую армони падарашро ба ҷо орам, мегӯяд модари Мансур Назира Сабурова. Мансур Сабуров муддати 1.5 сол аст, ки дар ин толор аз намуди ҷуюҷитсо тамрин мекунад. Дар ин ҷодаи варзиш устоди вай Алиҷон Давлатов мебошад. Ҳозир дар ҷуюҷитсо машқ мекунам. Якум бор ман машқ кардам, ба ман мушкил буд. Муаллими ман Алиҷон Давлатов маро дастгирӣ мекунад ва маро нозикиҳои ҷуюҷитсу ёд медиҳад. Вақте ман чемпиони ҷаҳон шудам, муаллимам қатъи ман буд ва табрик кард маро. Дӯстони ҳаммашқаш бо ӯ дар ин толор унс гирифтаанд. Қариб ҳар рӯз тамрин мекунанд. Ман Алиҷони Сайвалӣ ҳамарӯза дар ин толор бо Мансур машқу тамрин мекунам. Ӯ дар вақт тамрин бисёр ҳам бачаи ҷиддӣ аст ва вақте ки дар мусобиқа баромад мекунад, бисёртар ҳарифонашро бо ғолибияти соф мағлуб мекунад. Мо бо Мансур ҷураи ҷонӣ ҳастем, бисёр ҳамдигар ҳамонро мефаҳмем. Ӯ бачаи хеле хуб аст, худашро дар пеши бачаҳо дигар нишона медиҳад ва ҳамин сарашро хам мекунанду машқашро мекунад ва ба модараш ба хона мераванд. Мансур ҳоло 11 сол дорад. Ӯ ҳанӯз аз синни 4-солагиаш машқ мекунад, вале на дар ин намуди варзиш. Аввалан волидонаш ӯро ба варзиши муҳорибаҳои универсалӣ бурданд. Тамринро маҳз аз ҳамин намуди варзиш шурӯъ кардааст. Якум бор мара ба толор модарам ва падарам бурдагӣ буд ва ба ман хеле маъқул буд варзиш. Дар намуди юнифайт машқ мекардам ва ба ман мушкил буд. Дар оилаи мо ягон варзишгар набуд ва Мансур вақте ки ай телевизион варзиш тамошо мекард, мехост ки варзишгар шавад. Баъд бисёр чолок буд, медавид, мепарид. Ҳамин синни 4-солагӣ вақте ки маҷмӯаи Тоҷикстандарт кушода шуд, дар пеши хонаи мо кушода шуд, баъд мо бо падараш Мансурҷона ба ҳамин маҷмӯа бурдем. Дар он вақт муҳорибаҳои универсалӣ Фирдавс Шарипов дарс медод. Баъд вақте ки ба Фирдавс Шарипов бурдем, Фирдавс гуфт, ки ин бисёр бачаи майда, 4-сола ки буд, бисёр бачаи майда. Хай мо падараш қади фикр кардем, гуфтем, ки хай камтар машқ кунад, агар ки натонист, мо ай машқ бибурем. Абдуҳамид Хоҷаев аз пайвандони наздики хонадони Сабуровҳо мебошад. Мансурро аз рӯзҳои нахустини ба тамрин рафтанаш ҳамроҳӣ мекунаду ҳар гоҳ мушкилие пеш ояд, ёрӣ мерасонад, то вай аз тамрин намонад. Мансур Сабуров дар вақти хурдӣ хеле бо варзиш завқу шавқ дошт. Бо маслиҳати волидайн вайро ба варзиш доданд. Бо муҳорибаҳои универсалӣ аз синни 4-солагӣ то синфи чориша, то синфи чорира машқ кардагӣ. Соли 2017 ба варзиши ҷуюҷитсу гузашт. Пас аз як соли тамрин Мансур аллакай дар синни 5-солагӣ дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ оид ба муҳорибаҳои универсалӣ иштирок мекард. Якум мусобиқа ман дар варзишгоҳи Телеком қувваозмоӣ доштам ва дар он ҷо ҷои аввалро гирифтам. Ман дар мусобиқа бо модарам ва бо апам рафтагӣ будам. Мансур 5-сола буд. Мо бо падараш, бо апаш, ҳамакаса ба мусобиқа рафтем. Мансур бисёр хуб баромад кард. Бисёр хуб баромад кард ва ду ҳарифе ки дошт мағлуб кард. Баъди ҳамун мусобиқа Мансур бо бисёртар машқ мекард. Ҳамин тариқ бо гузашти солҳо Мансур ба мусобиқаҳои байналмилалӣ роҳ ёфт. Соли 2015 дар шаҳри Москав мусобиқаи байналмилалӣ оид ба муҳорибаҳои универсалӣ баргузор шуд. Якум бор ман дар соли 2015 аз намуди Юнифайд ба Русия рафтагӣ будам ва ман дар он ҷо ҷои аввалро гирифтагӣ будам ва хеле хурсанд будам. Худи ҳамон сол, яъне соли 2015, аз намуди муҳорибаҳои универсалӣ Мансур ба тамоми рақибонаш ғолиб омада соҳиби мақоми аввал шуд. Аммо соли баъд, яъне дар соли 2016, дар ҳамин мусобиқа маротибаи дуюм иштирок кард, аммо ин бор натавонист мақоми аввалро соҳиб шавад. Ӯ ҷои дуюмро гирифт. Соли 2016 вақте ки Мансурҷон дар муҳорибаи универсалӣ бой дод, росташ кати зиқ шуд. Манам хай барои фарзандам зиқ шудам, хай дуюм ҷой ин бад нест, дуюм ҷоям. Барое ки панҷ кас кати муҳориба кард, ҳамун панҷум одаме ки Мансур бой додагӣ буд, 2015 сол ба Мансур ғолиб омадагӣ буд, чемпиони ҷаҳон шуда буд. Ҳамун варзишгаре ки дар соли 2015 Мансур вая буридагӣ буд, дар 2016 бой дод. Алиҷони Сайфалӣ дар он муҳориба ҳамроҳи Мансур буд. Бисёрам ӯ аз худ он қадар розӣ набуд, ки ман ҷои дуюмро гирифтам, ва вале коркунии ӯ бисёрам хуб буд дар он ҷо. Аз намуди муҳорибаҳои универсалӣ Мансур Сабуров дар миёни наврасон ду маротиба чемпиони ҷаҳон гардидааст. Вақте ки мо мусобиқа Мансур масалан Москва мерад, давлати Русия бисёр муҳорибаҳои универсалӣ барои давлати Россия бисёр наздиканд, бақувватанд. Но вақте ки ваю Мансурро мебинанд, мехоҳанд ки ҳамун Мансур дар вазни ваю нағалтад, барое ки алка Мансур чорум бор дар мусобиқаи универсалӣ баромад мекунад, мехоҳанд ки нағалтад аст ку. Айтак бурем гузарондем, ана айҷа қабидем, сар наметем, айҷа дастам мебарем, дидем, канта миёна тоб метем, пои дигар аз ия и чапа мекунам. Оҳиста ана чапа карда, болои айҷа даст чапа. Ибтидои соли 2017 Мансурро модараш ба назди президенти Федератсияи ҷуҷитсуи Тоҷикистон Алиҷон Давлатов меорад, то ин намуди варзишро биомӯзад. Худи Мансур тавассути телевизион аз ин намуди варзиш дар кишвари мо огаҳӣ пайдо карда буд. Варзиши ҷуҷитсу ин гӯштинг аст ва ба ман хеле маъқул аст гӯштинг. Тӯли якним сол аст ки дар ҳамин варзиш машқ мекунам ва кай ки ман дар телевизор ҷуҷитсуро дидам ва ба ман маъқул шуд. Ба модарам гуфтам, ки ман инҷа бам машқ кардам мехоҳам. Соли 2017 сол вақте ки чемпионати ҷаҳон дар ҷуҷитсу бояд баргузор мегашт, моҳи апрел, мо моҳи январ ба зали ҷуҷитсу рафтем пеши Алиҷон Давлатов. Гуфтем, ки Мансурҷон мехоҳад, ки дигар намуди ҷуҷитсуам ёд гирад. Баъд Алиҷон Давлатов розигиша доданд, гуфтанд, ки хай дар чемпионати шаҳрӣ баромад кунад, дар чемпионати ҷумҳурӣ баромад кунад, хай мебинем чӣ хел баромади вай чӣ хеле мешавад. Сабуров Мансур як бор ки ба толори варзиш омад, аксарияти гӯем мураббиён онҳо боварӣ надоштанд, ки ин ба ҳамин намуди риштаи варзиш гӯем зеҳн гӯем такияи гӯем таҷрибаи хуб мегирад ё ки ягон усулҳои нав ҷорӣ мекунад, чунки вай аз дигар намуди риштаи варзиш машқ мекард, намуди универсалӣ машқ мекард, бештар он зарбаҳои дасту пои нақс хубтар медонист, аммо аз намуди партерӣ, яъне усулҳое ки дар партер аст, гӯем тасаввуроте надошт. Вақте ки мо дар толори варзишӣ ӯро қабул намудем, дар ин ҷо баъд ман ба онҳо маслиҳат додам, ки ин ҳоли хурдсол аст, оҳиста оҳиста ин таҷриба ин хеле хуб мешавад, боз мо аз ин боварӣ дорем, чунки он зеҳни хуб дошт. Вақте ки мо дар толори варзишӣ ӯро қабул намудем, дар он вақт машқ ва тамрин мекард, мо чӣ усулҳое ки нишон медодем, вай гӯш мекард ва тезтар ҳамон усулҳои партерро хуб анҷом медод. Ҳарчанд мураббиён ба муваффақияти ӯ дар ин риштаи варзиш эътимод надоштанд, аммо Мансур ҳаматарафа тамрин мекарду ин намуди варзишро меомӯхт. Ҳамон моҳи январ то моҳи марта Мансур машқ кард, намуди ҷуҷитсуба машқ кард. Дар мусобиқаи шаҳрӣ ҷои якум гирифт, дар мусобиқаи ҷумҳуриям ҷои якум гирифт. Баъд моҳи апрели 2017 сол бо Алиҷон Давлатов ба Аморати Муттаҳидаи Араб ба мусобиқаи ҷаҳонӣ рафтанд. Дар шаҳри Абудаби Аморати Муттаҳидаи Араб Мансур аз худ маҳорати хуб нишон дода, се рақиби худро мағлуб месозад. Дар Аморати Муттаҳидаи Араб шаҳри Абудаби чемпионати ҷаҳон зиёда аз 100 давлат баргузор гардид, ки дастаи Федератсияи миллии ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон бори аввал буд, ки дастаи мунтахаби худро ба чемпионати ҷаҳон, ки байни ҷавонон баргузор карда буд, сафарбар намуд. Соли 2017, ки соли 2017 сафарбар намуд. Дар ин ҷо ки дар Сабуров Мансурам яке аъзои дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон буд, шомил гардида буд ва бо дастаи мунтахаб дар якҷоягӣ ба Аморати Муттаҳидаи Араб шаҳри Абудаби сафарбар намуд, дар он ҷо иштирок намуд. Аз муҳорибаҳои ҷуҷитсу ман дар Аморати Муттаҳидаи Араб се рақиб доштам. Якум рақибам аз давлати Арабистон буд, дуюм рақибам аз давлати Америка буд ва сеюм рақибам аз давлати Қазоқистон буд. Ӯро бо лат додани даст мағлуб кардам. И аввалин шахсе буд дар вазни хурдсол тоҷике дар ҳамин намуди риштаи варзиш медали тилло сазовор гардид, ки дар он ҷо вақте ки иштирок намуд Сабуров Мансур бештар ҳарифҳои худро бо усулҳои масалан свип, яъне свип як ҳаст, ки дар намуди риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу, яъне партери бразилияки свип гардон, бо усулҳои гардон ҳарифҳои худро мағлуб месохт, бо усулҳои лат додани даст бугӯй кардан тезтар ғолибияти собро ба даст меоварду сазовори медали тилло гардид, ки дар он ҷо дастаи мунтахаб се медали тилло ва се медали нуқра ва се медали биринҷӣ гардид. Яке аз медали тилло ин Сабуров Мансурҷо ба даст оварда буд. Мансур пас аз бозгашт аз шаҳри Москав дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок карда ғолиб меомад. Ӯ дар ду намуди варзиш қувваозмоӣ мекард. Дар соли 2017 ман аз намуди юнифайт рафтам ва дар юнифайтам соли 2017 чор рақиб доштам, ӯро мағлуб кардам. Аз 21 то 30 апрели соли 2018 дар шаҳри Абудаби Аморати Муттаҳидаи Араб чемпионати ҷаҳон оид ба ҷуҷитсу баргузор шуд, ки қаҳрамони мо миёни наврасон сабқат кард. Соли 2018, чуноне ки медонем, дар Аморати Муттаҳидаи Араб шаҳри Абудаби боз чемпионати ҷаҳон боз баргузор гардид, ки дар он ҷо бо байни беҳтаринҳои олам чиқали қайдам зиёда аз 100 давлат гардид. Гӯем дубора ба дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гардид Сабуров Мансурҷо, дар он ҷо иштирок намуд, сазовори боз ҳам медали тилло гардид, ки ин соли 2018 ин барои Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таърихи Ҷумҳурии Тоҷикистон бори аввал аст, ки дар ҳамин намуди риштаи варзиш дастаи мунтахаб сазовори 19 медал гардид, ки 7 медали тилло, 6 нуқра ва 7 биринҷӣ. Яке аз он дар вазни хурдсол ин Сабуров Мансурҷо буд, ки ҳарифҳои худро вақте ки дар майдон қувваозмоӣ мекард, дар он ҷо муаррифӣ менамуданд, ки аз дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди риштаи ҷиу-ҷитсу иштирок мекард. Вақте ки дар гӯем мат гилеми байн даъват намудан, ин ҳарифи худро яке ҳарифи аз Қазоқистон, дигар ҳариф гӯем аз Муттаҳидаи Арабистон буд ва дигаре ки ҳарифи худаш аз ёрдам буд. Онҳоро дар вақте дар гилеми байн баромад мекард, онҳо тааҷҷуб буданд, ки варзишгари хурдсоли тоҷикӣ ба усулҳои лат додани даст мағлубе ба даст меовард ва бо усулҳои холҳо, яъне холҳое ҳаст, ки дар намуди ҷиу-ҷитсу, яъне ҳарифро дар замин гӯем назорат намудан аз бар, аз тараф, аз боло, инҷо хол дода мешавад, ки бо воситаи холҳо ҳарифҳои худро бо осонӣ мағлуб сохт. Мансур Сабуров дар синфи чоруми гимназияи инноватсионии Тоҷикистон мехонад. Хабари пирӯзии Мансурро ҳамсинфонаш шунида, баробари ба гимназия омаданаш хостанд ба ӯ тӯҳфае пешниҳод кунанд. Бо маслиҳати ҳамсинфон Ширинбону бо падараш расми Мансурро мекашанд. Далел ки мо ин сурати Мансурро кашидем бо падарам, мехостем ки Мансурро хурсанд кунем, ки ӯ ҳама вақт ҳамин хел дар ҳама мусобиқаҳо аввал гардад ва падарам ба ҳамин суръат Мансурро кашиданд. Вақте ки Мансур омад, дар дасти ман аввай ватман буд. Вай манро пурсид, дар ин ватман чист? Ман ба ӯ ҷавоб додам, сурати ту. Ӯ бовар накард ва баъд аз он ки ман ба ӯ нишон додам, ӯ гуфта ки ин қадар зебо, инро кӣ кашид? Гуфта ки шумо кашидед? Ман гуфтам ки не, падарам кашиданд. Баъд аз он Мансур хеле хурсанд шуд. Баъдан ҳар яке аз ҳамсинфон таманниёти худро атрофи акси кашидаи Ширинбонуву падараш навиштанд. Мы все писали пожелания. Я написала, чтобы в жизни у него было больше позитива и чтобы он занимал первые места. Я написала, чтобы он ел много мяса и чтобы у него были много сил. Ман навиштам ки ҳама вақт ҷои аввалро бигир ва гуфтам ки ҳама вақт саломат бош. Дар он синфе ки Мансур таҳсил мекунад, қариб ҳама ба яке аз намудҳои варзиш машғул ҳастанд ва дар синф гӯшаи махсуси деворӣ низ барои хонандаҳои варзишгар ташкил карда шудааст. Масалан, ба ҷуз Мансур, Сайёраву Фараҳноз ҳам варзишгаранд. Сайёра теквандо машқ мекунаду Фараҳноз акробатика. Я занимаюсь акробатикой. Я могу сказать то, что он очень старается. Мало того, что он четырехкратный чемпион мира, он и успевает быть первым по учебе. Мы рады то, что он занимается этим хорошим видом спорта. Когда он выигрывает, мы радуемся за него. Он тоже очень хороший. Я говорю про Мансура. Он самый сильный. Он чемпион мира. Мы с ним учимся хорошо. Мансур бо баҳои хуби аъло таҳсил мекунад. Ба математика шавқи зиёд дораду се забонро ба хубӣ медонад. Наш Мансур маленький да удаленький. В его возрасте нести титул четырехкратного чемпиона мира очень трудно и ответственно. Но он справляется с таким трудным заданием, ежедневно тренируется. И это ему не мешает хорошо учиться в школе, он учится без троек. Благодаря своему своей устойчивости, упорству, старанию, желанию побеждать, он добивается таких больших результатов и в учебе, и в спорте. Он добрый, спокойный, дружит со всеми детьми в классе, не показывает свою силу, не зазнается. Он очень хороший и спокойный мальчик. И я думаю, мы все переживаем за него, и я думаю, что он будет и дальше прославлять наш Таджикистан. Шодиёна он аст, ки ба шуғли варзишии худ нигоҳ накарда, соли сеюм аст, ки баҳои рейтингҳоу, марҳилаҳоу солонаи худро бо баҳои аъло ҷамъбаст мекунад ва варзиши ӯ барои хондани ӯ ягон монеае дучор намеорад. Дар оянда ман боварӣ дорам, ки ба ғайр аз муваффақиятҳои худ дар варзиш, Мансурҷон ин чунин бо дониши худ, бо саъю кӯшиши худ барои ватани худ хизматҳои шоён мекунад. Ман мехоҳам, ки якум Мансурҷон одами хуб шавад, барое ки машқ ин чизи нағз аст, варзиш чизи нағз аст. Ин Мансур ҳамон бозе ки варзишгар ҳаст, бисёр баҳои аъло кардӣ мехонад. Хай, барои ҳамин ман бисёр шодам, ки аз ду намуд, ҳам намуди варзиш, ҳам намуди хондан, Мансур дар сафи пеш аст. Мансурҷон аллакай 4 карат чемпиони ҷаҳон, 2 карат аз намуди муҳорибаҳои универсалӣ, 2 карат аз намуди ҷуҷитсу. Ман бисёр шудам. Афсӯс, ки ҳамин ғалабаҳои Мансура падараш надид, барое ки соли 2015 сол, вақте ки Мансур якумин бор дар мусобиқаи ҷаҳонӣ иштирок кард, аллакай падараш набуданд, вафот карданд. Барое ки орзуи падараш буд, ки дар чемпионати ҷаҳон худашон баранд. Модари ман дар ҳамаи мусобиқаҳои ман иштирок мекунад. Маро дастгирӣ мекунад модарам ва ҳамроҳӣ мекунад. Дар соли 2016 ба шаҳри Москав ҳамроҳи модарам рафтам. Дар оянда мехоҳам, ки чемпиони олимпиада шавам.